боз як хонаи фурӯшӣ 70 квадрат ҳама шароитош ҳаст. дӯстони азиз, дар марказ ноҳияи ҷалолиддин балхӣ қарор дорад. бемалол омада тамошо кунед, харидорӣ кунед мешавад бо нархи дастрас. 3 хонага дӯстони азиз, ҳама шароитош ҳаст. дӯстони азиз, барои шумо боз як хонаи арзон ёфтем дар маркази ноҳияи ҷалолиддин балхӣ дар доми Панҷошорага. дӯстони азиз, хулас дар ин ҷо мактаб, боғча ҳамаш наздик аст. маркази ноҳия мешавад, яъне ки ноҳияи ҷалолиддин балхӣ Калхозобод дар ҳамин дом қарор дорад. дӯстони азиз, дуюм ошёна ин пара дӯстони азиз консейнер мондагиай. дуюм ошёна мешавад, 70 квадрат ҳама шароитош ҳаст. видеоро бо диққат тамошо кунед, барои шумо мефаҳмонем. як 300 метр пас бозори Баҳор наздик аст. хулас маркази ноҳия мешавад, дар ҳамин ҷо қарор дорад. масъалаи об, гарм, хунук, свет ҳамаш 100% зиндаги карда мегирем. аз лесница мебурем. дуюм ошёна хонамон дар ҳамин ҷо қарор дорад. дасти рост 70 квадрат шӯчикҳо ҳар як хонада алоҳида мондагии пара. ин дӯстони азиз, хонамон ба дараҷаи олӣ ремонт кардаги, шароитош 100% тамошо кунед. 70 квадрат дӯстони азиз, ҳама шароитош ҳаст. медуроем зиндагӣ карда мегирем. хулас соҳиби хона ремонт кардаги, зиндагӣ кардагӣ нест дӯстони азиз. автомат шитош ҳамаш дар ин ҷо ҳаст. мебияд гоҳ-гоҳ хонаро ҳавар мегирад, ҳаво метиҳад, меравад. дар дасти рост мо меҳмонхона, спальня мешавад. мумкин бояд якта детский клиент дӯстони азиз. дар ин ҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, кухня мешавад. ана кун дӯстони азиз, хонамон обши 70 квадрат. тамошо кунед. ина потолокаш ҳамаш натиҷаи потолок кардагиянд. тамошо кунед. дасти рост медорем дӯстони азиз. инҷа меҳмонхона. тамошо кунед. обши хона 70 квадрат. ҳама шароитош кардаги 100%. ипара ина қолинош, курпачо бартаги, парда ва ипара ина кондитсионершам ҳаст. меҳмонхона, телевизор мондагия бемалол шишта тамошо карда мегиред. ана кун дӯстони азиз, тарафи спальняш мезгарем. ипарада ина шифонерош мондагия, таш ламинат кардагия. ина дӯстони азиз, дар хона чизе ҳаст меистад, бо хона соҳиби хона хати дагор мекунед дӯстони азиз. ипара берун мешавад, тамошо кунед. хулас мактаб, масҷид наздик аст дӯстони азиз. ипара гимназия мешавад, садик аст, бозор наздик аст, даруни район мешавад дӯстони азиз. маркази район, дуюм ошёна. ипара ина шифонерошам ҳаст, шифонерошам меистад. ҳамин дар хона чизе боша ҳамаш меистад. бо соҳиби қонун хати дагор карда мегиред. нархаш чӣ қадар бошад ҳисоб китоб карда мегиред. ана кун дӯстони азиз, тарафи бо як комнатаи дигар мезгарем. инҷа мумкин бо ягон хона карда монед, меҳмонхона ки якон детский карда мемонед, фарзандатон зиёд бошад. мақсад обши ин 3 хонага мебошад. инҷашам ина натиҷаи потолок кардагия. ҳама хонаш як хел натиҷаи потолок карда мондагия. култуни сабсабет хушро истодааст. исто бошад дӯстони азиз, кухни набораш тайёра. ина старани машинаву чизош ҳамаш мондагия. витишкошам мондагия 100%. тайёра дӯстони азиз, медонед зиндаги карда мегирад. акнун ҳоҷатхонаша нишон медиҳем, тамошо кунед. ҳоҷатхонаш ҳамаш ҳаст. оби гарм, хунук рафтагия, темиксо мондагия. барои ҳамомам оби гарм ҳаст. ипара ина дӯстони азиз, ҳамаш кафелай. ина дӯстони азиз, шароитош ҳаст. хулас бемалол омада зиндагӣ карда мегирем. масъалаи оби гарм, хунук, свет ҳамаш ҳаст. нархаш 475 000 сомон. иншоалло бо савдо мешавад дӯстони азиз. дуюм ошёна 70 квадрат дӯстони азиз. рақамҳо дар зери навор ҳаст. бемалол занг зада муроҷиат мекунед дӯстони азиз. хонара биёед, бемалол дида баъд харидорӣ кунед. ҳуҷҷатош 100% дӯстони азиз.